10 нафар варзишгарони вилояти Суғд, дастпарварони мактаби варзишии рақами 1 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз мусобиқаи байналмилалӣ оид ба куштини тарзи озод, ки дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия бахшида ба гиромидошти хотири 3 карат қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Бувайсар Сайтиев баргузор шуд, бо 10 медал, 3 тилло, 4 нуқра ва 3 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. Варзишгарони хурдсоли бо маҳорати тоҷик Абубакр Шӯҳратзода, Абдуғани Ғафурӣ ва Абубакр Бузруков дар ин чорабинии варзишӣ маҳорати баланд нишон дода, ҳамаи ҳарифони худро мағлуб карданд ва соҳиби медалҳои тилло гардиданд. ин мусобиқа хело дар сатҳи баланд гузашт ва мо 10 нафар варзишгарон ҳама ҷойҳои намоёнро ишғол кардем. 3 нафар ҷойи якум, 4 нафар ҷойи дуюм ва 3 нафар ҷойи сеюм. ҳарифҳо хело пурқувват буданд ва варзишгарони мо ҳунари худошонро баланд нишон доданд ва сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. мо кӯшиш мекунем ки солҳои оянда боз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шогирдони мо парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. ҳангоми бозгашт ин варзишгаронро дар маркази ноҳияи Бобоҷон Ғафуров намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва масъулини соҳаи варзиш истиқбол намуда бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карданд. гуфта шуд ки маҳз натиҷаи соҳибистиқлолии кишвар ва таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати рушду оммавияти варзиш аст, ки соласол варзиш дар кишвари мо рушду ривоҷ ёфта, варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ ба дастовардҳои назаррас ноил шуда истоданд. зикр гардид ки куштини тарзи озод соласол дар тамоми минтақаҳои кишвар аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд рушд ёфта истодааст ва мураббиён аз варзишгарони хурдсоли пуртаҷриба дар оянда умедҳои зиёд доранд.